кино чун рукни фарҳанги ҷамъият, муҳимтарин воситаи таблиғу оммавӣ намудану густариш додани идеологияи давлатӣ ва миллӣ ба ҳисоб меравад, ки ягон навъи дигар санъат онро иваз карда наметавонад. эмомалӣ раҳмон. ибтидои солҳои 90-уми асри 20 пас аз пошхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ, соҳаҳои ҳаётан муҳими кишвар ба буҳрони сахти иқтисодӣ ва молиявӣ дучор гардид. ин вазъият, ки сабаби он нооромиҳои ҷанги шаҳрвандӣ буд, ба рушди кинематографияи миллӣ таъсири худро гузошт. чунин вазъият ба татбиқи лоиҳаҳои синамоӣ монеа эҷод мекард. синамогарон ва мутахассисони соҳа ба хориҷи кишвар сафар карда, идеяу лоиҳаҳои худро бо ҷалби сарпарастон амалӣ намуданд. дар ин давра коргардонҳое буданд, ки баҳри рушди синамо кӯшиш ба харҷ медоданд. ва дар аввал ягон мушкилие набуд барои киносозони тоҷик ёки барои дигар ҷумҳуриё. вақте феҳристи филмҳои баъди замони истиқлолиятро аз назар мегзаронем, дар оғози ҳамин истиқлолият беҳтарин филмҳоро таҳиягарони мо ба навор бардоштанд. ман метавонам инҷа ном гирам филми бадиӣ додараками Бахтиёр Худоназаров, марди мутааллиқи ду зан, ашк ва шамшери Тоҳир Собиров, тӯҳмат Анвар Тураев, қасосгирандаи хурдакаки Геннадий Александров. кино беҳтарин филмҳо буданд. дар аввали солҳои 90-ум бо вуҷуди гирдоби ҷанг дар мамлакат, коргардони дурахшони синамои тоҷик Бахтиёр Худоназаров бо як гурӯҳ синамогарони дигар филм ба навор мегирифтанд. ба таҳиягарони мо имконият шуд, ки он орзую он мақсадҳои неке ки доштанд, мисол инъикоси масъалаҳои миллӣ ёки ватандӯстиро дар филмҳояшон ҷорӣ кунанд, ҳатан дар ҳамаи филмҳо ҷорӣ шуд, илова шуд, истифода шуд. Бахтиёр Худоназаров аз коргардонҳои касбӣ ва машҳури синамои тоҷик аст, ки офаридаҳояш на танҳо дар мамлакати мо, балки берун аз он мавқеи хосаро соҳибанд. соли 1991 коргардони касбии дигари синамои тоҷик Тоҳир Собиров силсилафилми «Ашк ва Шамшерро» ба навор гирифт, ки дар бораи қаҳрамони халқи тоҷик Восеи Диловар қисса мекунад. ин филм дар ҳамон замон дар дили бинандаҳо ба зудӣ ҷо гирифт ва ба марҳилаи нави рушди синамои тоҷик замина гузошт. қаблан ин коргардон як қатор филмҳои дигарро таҳия карда буд ва ҳунару маҳорати нақшофариашро дар чандин филмҳо нишон додааст. ба майдони синамо омадани коргардони дигари тоҷик Бахтиёр Худоназаров синамо ба худ намои дигар касб кард ва офаридаҳояш берун аз мамлакати мо маҳбубият пайдо намуданд. соли 1991 Бахтиёр Худоназаров филми «Бародарро» ба навор гирифт. дар ин давра, чуноне ки гуфтем, филм офаридан хеле кори душвор буд. ин коргардон тавонист бо маҳорат ва сабки баланди филмофарии худ дар ҳамон замон як қатор филмҳои баландмазмунро ба навор гирад. офаридаҳояш ба кинофестивалҳои байналмилалии ҷаҳон роҳ ёфта мавриди таваҷҷӯҳи киношиносон қарор мегирифт. аз тарафи дигар филмҳои офаридаи ӯ дар ин давра аз ягон кинофестивал беҷоиза барнамегашт ва шӯҳрату нуфузи кинои миллиро боз ҳам баланд мебардошт. филмҳое ки синамогарони тоҷик дар ин давра ба навор гирифтанд, аз ҷумлаи «Қошбақош» падари моҳтобии Бахтиёр Худоназаров, «Парвози Занбур» ва «Фариштаи китфи рости» Ҷамшед Усмонов маҳсуб мешаванд. дар ин давра кам набуданд коргардонҳое ки бо офаридаҳояшон дар рушди синамои миллӣ нақши созанда гузоштаанд. мардум аз истифодаи плёнка ки мо мегӯем плёнка сабти плёнкаӣ даст кашидан, барое ки имконият дигар набуд. плёнка қимат, барои эҳё кардани плёнка аллакай мо баъза надоштем ва мардум филмҳои видеоиро ба навор мебардоштанд. агар диққат дода бошед, аксарияти филмҳои он солҳо
бо навиштаҷоти филми бадеӣ видеоӣ ба экран мебаромад. ва ёди ман ҳаст аввалин филме ки ана ба навор гирифтан ҳанӯз соло соли 1998 буд. Режиссёр Марат Орипов як филме ба навор гирифт ки дар плёнка буд ва ман меравам ба сарнавишти худ ки дар бори як рассом қисса мекунад. Аввалин филм буд. Аввалин филме буд ки ҳай мухлисон гарму ҷӯшон пешвоз гирифтам. дар ибтидои солҳои 2000 бо сабаби буҳрони молиявию технологӣ бештар филмҳои рақамиву видеоӣ ба навор гирифта шуданд. ташаббускорони ин бахши нави кинематография шабакаҳои телевизионии кишвар гардиданд. аз ҳамин лиҳоз филмҳои бисёрсериягии телевизионӣ шӯҳрати бештар пайдо намуданд. дар байни шумораи зиёди ин қабил филмҳо ки бештар эстетикаи болливудиро пайгирӣ карданд, филмҳои нав ба мисли «Ва ман равам ба сӯи сарнавишт» коргардон Марат Орипов соли 1998, «Муҷассамаи ишқ» коргардон Умед Мирзоширинов соли 2003, «Овора» коргардон Гуландон Муҳаббатова ва Далер Раҳматов соли 2006, «Тақвими интизорӣ» Сафарбек Солиев соли 2005, филмҳои кӯтоҳметраи «Хушбахтӣ» соли 2006, синамои «Муҳаррик» соли 2007ро метавон ёдовар шуд ки бо салиқаи баланди коргардонӣ рӯи навор оварда шудаанд. оҳиста оҳиста киностудия ба як маҷрои нав ворид шудан гирифт ва мо феҳристи он солҳоро агар нигоҳ кунем, аввалин филми видеоӣ «Муҷассамаи ишқ» буд, режиссёр Умед Мирзоширинов. баъди вай филми бадеӣ видеои «Овора», режиссёро Гуландон Муҳаббат ва Далер Раҳматов. ва ҳамин хел оҳиста оҳиста омадан гирифт ва ҳукумат ҳар сол ба киностудия маблағи алоҳида ҷудо мекард. дар ин байн 4 барномаи кино қабул шуд. ман охиронаш барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2022 меморандумҳо ба имзо расиданд. ва хушбахтона имрӯз мо режиссёрое дорем ки аллакай ба ҷуръат филмҳои бадеӣ ба навор мегиранд, филмҳои ҳуҷҷатӣ ба навор мегиранд, дар кинофестивалҳои байналхалқӣ иштирок мекунанд, сазовори ҷоизаҳо мешаванд. сол аз сол беҳтар гардидани шароит бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди кино таваҷҷӯҳи хоса равона карда шуд. барои таҳияи филмҳои баландмазмун дастгоҳҳои наворбардорӣ нисбатан нав ба Тоҷикистон оварда шуданд ва бо истифода аз он синамогарони мамлакат тавонистанд як қатор филмҳои баландмазмунро ба навор гиранд. киностудияи Тоҷикфилм аз соли 93 то мана иқтидои солҳои 2000 қариб ки чизе истеҳсол накард. он захирае ки дошт ҳавоёро истифода бурданд ва танҳо вақте ки вазъияти ҷумҳурӣ ба эътидол омад, зиндагии мардум соз шуд, дар яке аз мулоқотҳо бо зиёиён, ман ёдам ҳаст 20 марти соли 2001 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори нахустин ба санъати кино рӯ оварда таъкид карда буданд ки кино яке аз воситаҳои муҳими санъат аст ва мо бояд кинои тоҷикро барқарор кунем, истеҳсоли филмҳои бадеӣ ва телевизиониро ба роҳ монем. соли 2004 баҳри рушди синамои тоҷик, ҷалби коргардонҳои касбӣ, табодули таҷриба миёни синамогарони кишварҳои хориҷ, ҷашнвораи байналмилалии «Дидор» ташкил карда шуд. кинофестивали мазкур 2 соли як маротиба дар пойтахти мамлакатамон шаҳри Душанбе баргузор мегардад. ҳамзамон дар заминаи кинофестивали мазкур кинофестивали филмҳои кӯтоҳи «Дидор» низ ба роҳ монда шуд ки ин ҳам 2 соли як бор доир мешавад. вақте ки мо истиқлолиятро ба даст овардем, дар даврони истиқлолият аввалин кинофестивали байналхалқӣ таҳти унвони ҳамсояҳо доир гардида буд. моҳи сентабри соли 1991 кинофестивали байналхалқӣ ҳамсояҳо дар кохи Борбад хеле ботантана гузашт. бисёр намояндаон аз Эрон, Афғонистон, аз Швейтсария, аз Канада, аз Германия, аз дигар давлатҳо омада буданд ва бисёр як тантанаи калон буд. ва баъд ин кинофестивали «Дидор»
ки мана чанд соли охир гузашта истодааст. инчунин аз тарафи ҷавонони фаъоли синамогар ва муассисаву ташкилотҳои филмофарӣ як зумра кинофестивалҳо аз қабили кинофестивали байналмилалии филмҳои кӯтоҳмуддати навсос лолаи тиллоӣ ва кинофестивали филмҳои мустанади телевизионии симо ки аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони синамо амалӣ карда шуд таъсис дода шуданд. давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвар ба соҳаи кино таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуда аз ҷониби синамогарон садҳо филмҳои гуногун жанр рӯи экрани синамо омаданд. Ин давра барои кулли синамогарони кишвар давраи тиллои ба ҳисоб меравад, зеро шароити мусоид ва дастгоҳҳои филмофарии нав кори синамогаронро осон гардонида ба таҳияи филмҳои баландмазмун замина гузошт. яъне марҳила ба марҳила синамои миллӣ ташаккул ёфта дар ин роҳ барои офаридаҳои беҳтарин равзанае боз шуд ва синамои тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ гардид. чунин шароитро аввали солҳои соҳибистиқлолӣ аксарияти синамогарон орзу мекарданд ва орзуу нияти онҳо маҳз дар замони соҳибистиқлолии кишвар амалӣ карда шуд. таъсиси муассисаи давлатии телевизиони синамо аз ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолии мамлакат ба ҳисоб меравад ки пахши филму барномаҳои он аз 1 марти соли 2016 оғоз гардид. ба фаъолият ва пахши барномаҳои телевизионӣ мазкур расман бо пахши тӯкмачаи рамзӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз бахшиданд. филми кӯтоҳмуддати ин муассиса бо номи «Шитоб» бори аввал дар ҷашнвораи байналмилалии Кан рохат пайдо кард ва мамлакати моро дар ин ҷашнвора муаррифӣ намуд. таъсиси ин телевизион дастоварди арзанда баҳри муаррифии синамои тоҷик ва рушди ботадриҷи филмофарӣ дар Тоҷикистон аст. дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ низ ширкат ва муассисаҳои филмофарӣ таъсис ёфтанд ки офаридаҳояшон аз ҷониби тамошобинон ба хубӣ пазироӣ меёбанд ва бо ҳамин раванд дар рушди синамои тоҷик саҳми арзишманд мегузоранд. фароҳам овардани шароити мусоиди кори баҳри синамогарон дар замони соҳибистиқлолии мамлакат ва таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурӣ ба соҳаи муассиру фарогири фарҳанги мо яъне кино аз он дарак медиҳад ки синамо як ҷузъи асосии фарҳанг ва муаррификунандаи таъриху тамаддун, анъанаҳои неки ниёгон ва симои миллат дар ҷаҳон аст. соҳаи синамои миллӣ аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ бевосита ва пайваста зери таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии қарор дошт. борҳо асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъкид медоштанд ки соҳаи кино соҳаи бисёр муассир ва фарогири фарҳанги мост ва ҷомеаи имрӯзаро бе филм бе кино тасаввур кардан аз имкон берун аст. дар замони соҳибистиқлолӣ соҳаи кино ҳам яъне рушд кард. баъдан синамогарони мамлакати мо бо истифода аз ин шароит филмҳое ба навор гирифтанд ки фарҳангу тамаддуни халқи тоҷикро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ карданд. филмҳои оинаи беҷило ва муаллими коргардон Носир Саидов, тангно, сайёра ранги вазъ мекунад, 12 соли интизории коргардони ҷавон Муҳиддини Музаффар, сафари ҳавоии коргардон Далер Раҳматов ва ғайра намунаи беҳтарин филмҳои синамогарони кишвар ба ҳисоб мераванд. қабули барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2022 барои ба вуҷуд овардани фазои васеъи филмофарӣ мусоидат намуда дар марҳилаи кунунӣ имконият медиҳад ки синамогарон дар офаридани филмҳои сифатан муосиру баландмазмун ва рақобатпазир дар бозори синамои ҷаҳонӣ боз ҳам муваффақу пешгом гарданд. қабули барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2022 барои мо синамогарон имкониятҳои васеъро фароҳам овард ва мо тавонистем ки ва кӯшишам карда истодаем ки филмҳои хубу пурмазмун рӯи пардаи синамо биёрем ва кӯшиш карда истодем ки роҳ ёбем ба фестивалҳои байналмилалӣ ва ба бозори кинои ҷаҳонӣ ва муаррифгари фарҳангу таъриху тамаддуни миллати хеш бошем.
истеҳсоли филмҳои касбӣ дар доираи барномаи рушди кино аз вазифаҳои муҳиму аввалиндараҷаи масъулон ва филмофарон ба шумор меравад. имрӯзҳо дар заминаи қабули барномаи рушди кино тадбирҳои мушаххас андешида мешаванд. сатҳу сифати филмҳое ки дар доираи барномаи рушди кино таҳия карда мешаванд баҳри бедор кардани завқи тамошобинони имрӯз, инъикоси масъалаҳои муҳими ҳаёти ҷомеа, волотарин анъанаҳои неки ниёгони халқи тоҷикро бояд дар худ тасвир карда бошанд. заминаи инъикоси чунин мавзӯъҳо дар филмҳои ватанӣ дар шароити имрӯза хеле бамаврид буда, таҳияи он баҳри тарбияи насли наврас ва дар замири онҳо бедор кардани ҳисси ватандӯстӣ нақши муассир мегузорад. ки барномаи рушди кино яъне ба ҷиҳати ҷалби синамонигарони тамоми дунё, яъне баргузории синамоҷашнвораи форумҳои синамоӣ ба нақша гирифта шудааст. дар раи соҳибистиқлолӣ пеш аз ҳама аввалин бор яъне синамоҷашнвари Дидор, синамобазми байналмилалии Дидор, яъне агар хато нагӯям ҳаштуминаш соли 2018 буд баргузор шуд, ки дар он аз чандин давлатҳои дунё ва филмҳои инҳо иштирок кард. агар ба филмҳое ки дар замони соҳибистиқлолии мамлакат ба навор гирифта шудаанд назар кунем, дар воқеъ мебинем дар онҳо мавзӯъҳои муҳим вобаста ба нақши оила дар тарбияи фарзанд, ҳунару таомҳои миллӣ, арзишҳои бузурги фарҳангӣ тасвир ёфтаанд. ин барнома то соли 2022 афзалияти бештар дошта, пеш аз ҳама баҳри фароҳам овардани шароити мусоиди корӣ, истеҳсоли филмҳои баландмазмуни ватанӣ дар бозори синамо рақобатпазир, омӯзиши мутахассисони ҷавон дар дохил ва хориҷи кишвар, таҳкими ҳамкориҳо бо ташкилотҳои синамоии кишварҳои хориҷӣ, омӯзиш ва табодули таҷриба дар соҳаи филмофарии муосир ва офаридани филмҳои муштарак мусоидат менамояд. мутахассисе ки имрӯз барои муассисаи давлатии тоҷик филм зарур ҳастанд, аз ҷумла коргардони филмҳои мустанад, коргардони овоз ва аниматорон, яъне онҳое ки филмҳои аниматсионӣ месозанд, баъдан пиротехник, пардозгар, ин мутахассисот дар ҷумҳурии Тоҷикистон омода карда намешаванд. яъне мо махсус муассисаи таълимӣ ки мутахассиси соҳаи синамо тайёр кунанд надорем. барои ҳамин мо чанд нафарро барои дарёфти квотаи президентӣ дурахшондагон пешниҳод кардем. ман гумон мекунам ки инҳо агар дар сурате ки масалан мутобиқи меъёрҳои ҷавобгӯи талаботи таълими хориҷӣ агар аз замон озмунҳо гузаранд, метавонанд дар хориҷи кишвар таҳсил карда баргарданд барои кор. акнун таҳаввулоту дигаргуниҳои замони муосир, пешрафти илму техника ва дастрасии шабакаҳои интернетӣ дар ҷаҳони муосир талаботи мардумро дар ҷомеа дигар кардааст. бинобар ин дар ин давраи ҳассосу тамоили фарҳангҳо аз филмофарон офаридани филмҳои баландғоя, малакаву истеъдод ва сабку услуби виҷаи филмофариро тақозо менамояд. аз ин рӯ дар ҷомеаи имрӯза бояд таҳияи филмҳоеро ба роҳ монем ки сатҳу сифати баланд ба талаботи ҷомеаи имрӯза ҷавобгӯ ва бедоркунандаи завқи тамошобинон бошанд. филми тоҷик рушд ёфта истодааст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки як гурӯҳ ҷавонон, шахсони бисёр синамодӯстдор ба ин касб бо як шавқу рағбати хос рӯ меоранд ва кӯшиш мекунанд ки фазои фарҳангӣ, фазои синамоӣ мо холӣ намонад. вале бо 4 ё 5 филм дар як сол мо албатта ин фазоро пур карда наметавонем. имрӯзҳо бо таҳияи филмҳои мустанаду бадеӣ ки гузаштаву имрӯзро воқеъбинона инъикос намоянд, масъалаҳои муҳими ҳаёти ҷомеаро тасвир созанд ва ахлоқи ҳамидаву анъанаҳои неки халқамонро тарғиб кунанд, нишон диҳем ки синамо муаррификунандаи таъриху фарҳанги асли тоҷикон дар арсаи ҷаҳон аст. бояд имрӯз мо бозори синамои худро дар кишвар дошта бошем. дар ин сурат рақобати эҷодӣ миёни синамогарон пайдо мегардад. идеяҳои ҷолиб, филмномаҳои пурмуҳтаво ва тамошобинони ватанӣ ба миён меоянд. ҳамқадами замон буданд дар кор. барои
мо барои мо коргардонҳо масалан намерасад ҳамон филмномаи ба дастат намехӯрад ки филмнома бошад. Стивен Спилберг масалан коргардони машҳур гуфтааст ки барои филм хуб омаданаш филмнома гуфтааст, сценария гуфтааст. барои чӣ? Барое ки асоси филм, асоси агар як хона масалан пойдевори ӯ бошад, ба асоси филм ин филмнома аст. токунун се барномаи рушди кино солҳои 2005, 2010, 2011, 2015 ва ҳоло 2018-2022 қабул карда шудааст ки дар ин давра филмҳои гуногун жанри миллӣ ба навор омаданд. дар ин давра аз тарафи синамогарони ҷумҳурӣ чандин филмҳои гуногун ҷанре рӯи навор омаданд ки воқеан дар ҷашнвораҳои дохилӣ ва берун аз мамлакат иштирок намуда Тоҷикистонро намояндагӣ намудаанд. ман метавонам дар инҷа режиссёрро номбар кунам. рустам шоазимов, муҳаббат сатторӣ, абдулҳай зокиров, носир раҳмонов, носир саидов, муҳиддин музаффаров ва дигарое ки хеле ҷасурона бо филмҳояшон баромад мекунанд. чанде пеш дар кинофестивали 13-уми байналхалқии Тошканд таҳти унвони роҳи дурдонои роҳи Абрешим ман режиссёри ҷавони тоҷик Манзарали Шералӣ баромад кард ва сазовори барои ҷоиза барои беҳтарин филмро ба даст овард ки ин комёбии кинои тоҷикро нишон медиҳад. дар доираи ин барнома синамогарони кишвар филмҳоеро таҳия намуданд ки аз ҷониби дӯстдорони кино таваҷҷӯҳи зиёд пайдо намуданд. воқеан ҳамчунин раванди филмофарӣ аз ҷониби синамогарони ҷавон ва касбии тоҷик ба марҳилаи нави рушди кино дар замони соҳиби истиқлолии мамлакат замина гузошта ин бахши муҳими фарҳанг ва яке аз соҳаҳои рушдёбанда ва афзалиятноки ҷомеа табдил хоҳад ёфт. мо аллакай мевашона дида истодем, меваҳои нахусусани истиқлол дар соҳаи кинематография ки бинед дар кинофестивалҳои байналхалқӣ иштирок мекунанд, сазовори ҷоиза мешаванд ва ман боварӣ дорам ки ин сол то сол такмил меёбад. давлат бинед ҳар сол аллакай маблағгузория зиёд мекунад. таваҷҷӯҳи ҳукумат шахсан ҷаноби олӣ беҳад зиёд аст ба санъати кино, театру, умуман фарҳанг. рӯзҳои наздик бо соҳиби беҳтарин филмҳо ҳастем ҳозир, лекин бо аз ин беҳтар мешавад. солҳои охири филмҳои ҳунарӣ, бадеӣ ва масакавӣ аз ҷониби коргардонҳои ҷавони тоҷик рӯи кор омада аз зумраи филмҳои баландмазмун ба монанди Автобус, Бачаи обӣ, Фариштаи умед, Охирин сайди саёд, Роҳ, Рақси зиндагӣ, Сайёра ранги ваз мекунад, 12 соли интизорӣ, Аз миллион яке, шарафу мавқеи кинои тоҷикро боз ҳам баланд бардоштанд. ҷалби ҷавонони соҳибзавқу боистеъдод дар ин ҷода ва ғамхори миллату давлат дар оянда боз ҳам дӯстдорони синаморо филмҳои хуби ватанӣ интизор аст. аз замони ба даст овардани истиқлоли давлатӣ 30 сол пур гардид. бо вуҷуди мушкили аввали солҳои соҳиби истиқлолӣ синамогарони кишвар талош карданд тариқи лентаи кино таъриху фарҳанги миллатро нишон диҳанд. имрӯз низ кинои тоҷик ҳамчун падидаи фарҳанги миллӣ вазифаи муқаддаси худро бо пешравиҳои назаррас иҷро мекунад. филмҳои синамогарони мо ба кинофестивалҳои байналмилалии ҷаҳон роҳ меёбанд, сазовори ҷоиза мешаванд, таъриху фарҳанг ва ватани азизамон Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд. бо умеди офаридаҳои аз ин ҳам бузург бинандаҳои азиз ин ҷо барномаи дурбинро ба анҷом мерасонем.